салом мухлисони азиз, рӯзи ҳар яке шуморо ба хайру шодӣ мегӯем. барномаи гули нозро оғоз мекунем. меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд ҷамила икромова. хуб мегӯем ки барномаи гули ноз аз сомонаи фараҳноз лайв тамошо хоҳед кард. хуш омадед ба барномаи гули ноз. ташаккури зиёд. зинда бошен, обод бошен. зинда бошен, саломат бошен. апаҷон, барномаи гули нозро ба фикрам тамошо кардаед ё ки фаҳмонам як бори дигар? фаҳмона бо хубтар. саломат бошен. барномаи гули ноз аз 3 шарт иборат аст. шартҳои душвор нест. шарти аввал сурудхонӣ, яъне байдбарак байни мову шумо. 10 сония вақт монда мешавад ва аввалин сурудро ман мехонам, охири суруд бо кадом ҳарфе ки тамом шавад шумо мехонед. шарти дуюм ин якчанд саволҳоро ки аз тарафи мухлисон ҳастанд ба шумо пешниҳод мекунем, ҷавоб мегардонед. шарти сеюм як суруди худатонро пурра бо овози зинда ба мухлисон пешниҳод мекунед. хуб, шарти аввали барнома. ҳар кас ба тариқи дили мо мешиканад, бегона ҷудо дӯст ҷудо мешиканад, бегона гар мешиканад ҳарфе нест, аз дӯст бипурсе чаро мешиканад. де як рафтем ҳарфи де. дӯст ай дӯст ай дӯст, биё ки мо бу ту бошем дӯстои баномус. дӯст ай дӯст ай дӯст ай дӯст, биё ки мо бу ту бошем дӯстои баномус. се сабзак лаби ҷӯ ёраки нағзак лаби ҷӯ, то тар нашавад се баргаҳои лаби ҷӯ. умри ман мераваду ёди ту ҳаргиз наравад, аз дили ғам задаам меҳри ту берун нашавад. гар бимирад бевафоӣ ту аз хотири ту. шаядам буромад. хуб, бо кадом ҳарф? умад умадад гардам, қаду қоматат гардам. омад омадад. хуб, ман хуш кардам ура вақт дигар нест, у қадди дигар суруд. баъд чӣ мекуне? бой метида шарти барнома. биёве. ме мухлисон мара мефаҳманд. матра мегум банга наза пук мешай фараҳноз. корчара мегири мара мезани терма мешай ябора. аз ғамат ай нозанин азми сафар мекунам, қиблаи худ баъд аз ин сӯи дигар мекунам. маро мешиносӣ ҳамонам ҳамонам, фақат ошиқаман фақат биқарорам. маро мешиносӣ ҳамонам ҳамонам, фақат ошиқаман фақат биқарорам. саломат бошен. мехати ман дигар суруд намедонам. мешуда. муборак бошад. зинда бошад. ғолиб баромадем. хуб, апаҷон, шарти дуюми барнома. саволҳоро ба шумо пешниҳод мекунам, ҷавоб мегардонед. хуб, апаи ҷамила мегуфтед ки ана ҳамин касбе ки шумо сарояндагӣ кардаистед барои шумо чӣ додааст? кадом роҳаш, яъне ки дар роҳе ки ҳастед чӣ хубӣ овард барои шумо, чӣ бадӣ овард барои шумо? амирои интихоби санъат. бале. нашод чия? умуман дар зиндагӣ чӣ дод ба шумо хубӣ ва чӣ бадӣ дод? ин роҳе ки ман интихоб кардам роҳи санъата. аввалаш сабаб модарам шудагие ки он кас бисёр санъата дӯст медорад. баъд бо модарма падаршон чӣ қадр санъат дӯстдор будия. аз сабабе ки модарам натониста санъаткор шуда хост ки мара барои санъат бурора ва дар санъат бисёр хубиҳо ва омадагӣ омада дар
оиламон дар зиндагимам ягон вай бадӣ наоварда. хуб аз нигоҳи шумо пул хушбахтӣ меорад ва ё не? пул албатта хушбахтӣ меорад. хуб агар барои шумо фарз кардем $1 миллион тиям мегӯян ки санъата бас кунена дига санъаткор нашавен, бас мекунем ё не? $1 миллион бале бас бугам. умуман аз соҳаи санъат умуман баромадан шумо дар хона нишастан умуман аз соҳа ягон кори дигара кунем мегӯян аз санъат бас кунем мекунем? ха старатса мекунам. яъне ки розӣ мешавед? албатта. хуб имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғулед? дар давоми анҳои фаъолияти худ имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғулед? ҳоло бошад дар хона бо оила бо фарзандон. чаро клипу анҳамин суратҳои худро камтар мебароред? хай мешавамаш оста оста. хуб дар нақша ҳаст? дар нақша ҳаст ки клипҳои нав сурудои нав камтар дар сатҳи оила будум, фарзанддор шудум, дар тарбияи кӯдако дига натонистим дар суруду ва саломат бошед. чӣ нақшаҳо доред? нақшаҳо ҳамин санъаткор чӣ дорад? Суруди нав, клипи нав. Тамом. хуб маълумоти пурра ихтотон атиям шарти сеюмда мезанем. маълумоти давай умуман маълумоти худатонро ки мардум бидонанд ки ҷамила икромова соли чанд ба дунё омадааст ва дар куҷо? ҷамила икромова соли 1992 дар шаҳри Ҳисор, деҳаи ҷавонон, ҷамоати Дурбат ба дунё омадагиам. дар мактаби миёнаи рақами 51 бо номи Лоиқи Шералӣ то синфи 9 хондагиам. баъдан ба коллеҷи тиббии ноҳияи Ҳисор дохил шуда 4 соли дигар дар он ҷо. зинда бошед, саломат бошед. хуб шарти сеюм як суруди худатон пурра 4 мисра не пурра ба мухлисон пешниҳод кунед. ҷамъ аст. бачаи човандоз омадай роҳи дароз, бачаи човандоз омадай роҳи дароз, عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز، عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز. نگاه کن از پیرخشه مسته شینگه میکشه، نگاه کن از پیرخشه مسته شینگه میکشه، والله زبی میدان ای صدقه شوم صاحب شه، والله زبی میدان ای صدقه شوم صاحب شه. بچه‌ی چونداز آمده راهی دراز، بچه‌ی چونداز آمده راهی دراز، عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز، عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز. شیشتگی بدم بناز موهام به قدم دراز، شیشتگی بدم بناز موهام به قدم دراز، خانم خواستگار آمد یک بچه چونداز، خانم خواستگار آمد یک بچه چونداز. بچه چونداز آمده راهی دراز، بچه چونداز آمده راهی دراز، عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز، عاشقی زارم شده ای میروم بناز بناز. تشکر زیاد. زنده باشن. بفکرم همین سرود چونداستان در آزمون جای گرفتگی بودن، در آزمون همین چوند در ماه مرد. این سرود نام نه بفکرم نه پیشنهاد نکرده بودن نه؟ نکردم. خب جهانی سپاس به شما که می‌ندارم هستم که سخن ما را رد نکردید و مهمان برنامه گل ناز شدید. آباد باشه. بفکرم پیسند اومد. البته. مجبوری پیسند اومد. خوش آمدید بار دیگر. زنده باشید. خب مخلصان عزیز اینجا رسیدیم به فرجام برنامه گل ناز. تا برنامه های دیگر ما را ترک نسازید و همراه ما باشید. خیر عزیزان میده. سلام عرض میکنم به همه شما تماشابینان عزیز. به سهم هر یک شما میرسونم که یک برادر تاجیک ما در شهر سنت پتربورگ به تاجیکستان با روان میکنند و ما آن همون رقم تلفن و به کدام شهرهای تاجیکستان روان میکنند در روی اکران های شما میمونیم. اگر از نام فرهناز لایف یعنی از سامانه فرهناز لایف اگر گپ زنید تخفیف میکند. مرحمت دوستان عزیز، در اومده آبونه شوید و زنگ بزنید و از سنت پتربورگ به تاجیکستان با روان میکنند. مرحمت.